ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентство. Дӯстон, имрӯз 16 майи соли 2026. Дар канали Агентство дӯстон як навори зинда ва ҷолиб кардем барои шумо, ки ба шумо маъқул мешавад. Аз душанбе дӯстон квартираҳо низ ҳастанд, хонаҳои заминӣ низ ҳастанд. Дӯстон, хоҳишманд ҳастам навора аз аввал то охир пайгирӣ кунед. Агар шумода бошад хона, мошин, замин, квартира, мол маҳсулот техникаҳо барои реклама кардан, марҳамат, дар рақамҳои рӯи нарбуда метавонед ки муроҷиат кунед. Меҳмонон нав омадагӣ обуна шавед, ҳатман бин ҳама каса лайкора мезанем, тамошо мекунем навори имрӯзара. Мегзарем ба эълони аввали Агентство. дӯстон, салому алайкум бародарон. як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдаки болои мошинбозор ҳамиҷа метова, наздикаи мақсад деҳаи ала байталай. хона 6 сотиқ замин мебоша. мақсад 6 сотиқ замин, 4 дар хона дохтагианд. дар беруни хона як рес қам, як рес кирпич, 5000 дона кирпич овардагианд. шебёнка ҳастай ба як 600-700 та семин блока, як рес санги дига овардаги рехтагианд. ай сабабе ки соҳибхона якда мушкилаи шахсӣ дошт, ба пул камтар ниёз дора, барои ҳамин хонаро савдо дамондагиай. як дар хонаш дарш ай берун, меҳмонхона дарш ай берунай. хонаи калони хушрӯ, трезоршан калони хушрӯ мондагианд. рӯшан 4 ниш тахтаҳои 4 ниш задагиая. ай болои хеле маҳкам кардаги нестанаш, ай болош маҳкам кардаги нестай. ман хонаро ози ай пеш нишон метам. се дар хонаи дигашай и тарафай, се дар хонаи дигашай даршай и тарафай. мақсад хонаи калон. ина хонаро ози ай даруни шумта. ай калидор медрой. ай тарафи дасти рост як хона, як тиреза дора. тирезаош гуфтам калонанд. баъд хонаи хуб мондагианд, тирезаи хуб мондагианд. ин яктаги ай тарафи дисти чап. баъд калидорш омадагӣ бо гаштагӣ. мақсад ки дар инҷа як ҳамоми хурд мондагианд дар даруни хона. ин инҷа ҷои ҳамомай. ана баъд дар бари ҳамом як дар хонаи дига инҷа спальни шава бисёр хонаи хубай. мақсад агар спальнишкини инҷа мебарои рост ҳамом дар ҳамом мебарои. ана инҷа боло гуфтам чӣ карда, гуфтам ки 4 нира задагианд тахтошад. болои кришара баланд задагианд. калонай торда. мақсад агар як хонаи дига ҳам кунӣ мешава. баъд светаш як 200 метр мондагия ба ҳамиҷаро омадана. оҷа ҳамсоё зиндаги ки ҳастанд, як 200 метри дига ба ин болора свет мондагиай. ҳамсоё ҳастанд дар поинтар зиндаги ки ҳастанд. мактабшам наздикай, қодурам нестай. хонаи най пеш шуда ки гуфтам соҳибхона як мушкили шахсӣ дошт, ҳамин сабаб хонаро фурӯш намондагиай. нархи хонара қатъи номрои соҳибхонаро аниқ мекунем, дар таги видео мемонемаш. агар харидор боша мақсад ҳам номерои соҳибхонада гап зана. ба эълони дуюмон мегзарем дӯстон. хай ки хидм мебинам бо дига хел видеош мекунам. бибинед ки квартира бинед дӯстон, 100 дада дар шаҳри душанбе дӯстон, дар ноҳияи Сино дохил мешавад, дар 102 микрорайон назди мағозаи ҳаловат. вақте ки квартира харидорӣ мекунед дӯстон, хидатон низ ҳаловат мебаред. дорои 3 ҳуҷра 64 метри квадратӣ. дар ҳамаи хона чизе ки ҳаст дӯстон, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. 750 000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. 3 ҳуҷра 64 метри квадратӣ. ина марҳамат бародар азиз, касе ки аз сентри шаҳри Душанбе бага квартира бихара, марҳамат, агар зуртон бураса як аз наздик рафта бибинед вахи квартира. рақамҳои 30 99 12 99 дар ин рақами дастӣ якамон ва 901 99 44 80 дар ин бошад ватсап дорад. дӯстон, бо тамоми чизу чора.
اینا مرحمت یک مرتبه از نزدیک رفته ببینین. مسئله حجت هم 100% قاعدوی یگان مشکل نمیشد. همم جدا حجت خونه جدا. در خونه چی است ببینین. کان سنر است. خال دنی کسی بردارو. استرالی ماشین است. خودینی پرده کاتکوت خلاصه فقط میگیرینه زندگی میکنه خلاص. اگه چیزی مردمی اگر تابع دیلتون نباشد محبوبتون نشود اگر خیلی میگین که کم چیزی چرا همیشه بگی قطعیت برش خیلی آدم هستن. بایلون این سه میگذاریم شیر بچه‌ها. باز کوارتیر فروشی در ناحیه سینا نزدی بزرگچه زرافشان ای در نزدی بزرگچه زرافشان دارای 3 حجره 65 متری کвадрати در دومی 15 آشانه خیلی همین کوارتیر در 12 آشانه قرار دارد. نرخ این هم 750,000 سومانی. رقم های 005 77 06 92 در این واتساپ هستند و 991 11 06 92 در این موشد دستی دو رقم. این مرحمت بردارو این خونه را بسیار تعریف کردن شرط نیست. بعد طلبوتی خودش جوابگو است. اگر بگه نرخش ارزنده نیست بعد از زنگ زدن باز خودتون میتونید که نرخ نورا ایواز کنید. میگذاریم و ایلونی چهارمان ای جوازی باز خودی صاحب خونه گپ میزند. ما کمترک میفهمم سر اول در ناحیه همدانی که جدا بگه اگر برادر جانم مسکوسکی دای هست این سونوی که در حقیقت انا سر چند سال است که در غریبی است نمیدونم. 3 حجره دارد 6 سوتیق زمین 400,000 سومانی نرخ خانه ها باشد با تعمیر. تماس گیره رقم های 918 26 28 20 دستی و 004 33 74 59 در این باشد اکمون واتساپ دارد. مرحمت کسی که خریدار است باز یکم گپ میزنه باز خطاب گوش کنید. لایک ها را بزنید مردم. سلام علیکم اکا. خونه گفتگی نمی خونه کراچی جده ترا دارم. اسقاطی هم برای میشوه اسقاطی هم برای میشوه. نه رایونو قدوری نیست قریبه 33 زکاس کنی 10 سم 11 سم هم خیلی میشه و رای کلام بروی 3 سم میره برای اونا قریبه پشتی خونه میشه کراچی ندرندرومه 4 طرف محکم پوگیزه همه بانیا توالت آلوخونه جای اولاد اغلی 15 با 380 کراچی تاجا کچای زمانوی قوی داوی اما داره اوپو سویت اگر اتکاری که اگیای پیش خونه اینجا خیلی های لسینسه یکون زمانو میشه درنی خونه مدرویم درنی خونه درومیم اینجا کلیداری 7 و 3 کراچی اینجا خونه گلاکونا کراچی 3 و 4 کراچی اینجاش یک خونه 3 و 5 بیشتم یک خونه دیگه 3 و 5 کراچی اینجا یک خونه 3 و 5. خیلی خطور مردم عزیز خونه رو دیدن از نزدیک خطور میبودم دیگه خیلی گم میزنم بخواه ایلونی 5 میگذاریم دوستان. باز کوارتیر فروشی در شهر دوشنبه شما دارای 250,000 سومانی نه نمیدونید که از شهر چی خیلی صاحبی کوارتیرش این مردم رو نه راهی آسان نکی کم ترک باید صبر کنیم. همین دوم سال 2028 ماه نوامبر تعمیرش 100% به انجام میرسد در لنسکی رایون در کوچه جوانان نزد آشخانه بهار در نزد نترسی نوستمی در نزد نترسی نو میشود دوستان. در آشخانه هفتم 45 متری کوادراتی است 250,000 سومانی عین حال اپامون نرخ گفته ایستادن خیلی باز شاید معامله کند. بعد از گرفتن 2 سال منتظر میشه مردم. رقم 880 78 29 29 در این ایمو و هم واتساپ دارد. مرحمت زنگ بزنین حجتش مشکل نیست. انای باشد چی میگه مردم نقشه می خونه است خلاصه.
переделкао дар трезои главниша часпона метавад. Ирам ба назар бигирем дӯстон. Мегзарем ба аёни шашмон. боз хонаи фурӯшӣ бибина яка дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар Московский дар кӯчаи Орионо дӯстон дорои 2 ҳуҷра 5 сотиқ замин аст. 270,000 сомонӣ айни ҳол нарх гуфта истоданд. рақамҳои 985 513 337 дар ин WhatsApp аст ва 201 513 337 дар ин бошад WhatsApp дорад дар рақамҳои бологӣ дастӣ. алиш мешавад бо хонае ки мақсад дар шаҳр бошад. дар Кур шояд мега болои боз сум метем. дар Сангои Чапаев қарор дорад ҳамин ду дар хона бо калидорш пилси хонаҳо бошад 5/3. деволо семанблок айдаранш бошад ва кирпичи хом чиндагия дӯстон. дар даруни хона ҳамом астай, кухня аст, отдельна хулоса. Алов хона отдельна бардор азиз. дар барш боз оғилхонае дар ҳамин ҳавлӣ. болош бошад дӯстон каҳдон барои чорвои калон шоҳдор ки шумо алафа каҳдарза ва дигар хулоса мекунед. 6 ё 7 сол пеш ҳамин хонара сохтан мега. қай хеле хона каҳнасол нест. нав се тараф раҳ мешавад дӯстон. наздик бар аёни ҳамин ноҳияи Ҳамадонӣ. намарҳамад касе харидор бошад занг занед. мегзарем ба аёни ҳафтумон. бардорои хеле вариант бениҳоят кам мешавад. хитон бибинед ака. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Душанбе 9 километр дуртарак аз бозори Меҳргон. бача 9 километр хайдору нест ростӣ. ҷамоати қиблаӣ дар деҳаи Курпаи дӯстон дорои 6 сотиқ ва 4 ҳуҷра бо даҳон осон 6 сотиқ 4 ҳуҷра бача 320,000 сомонӣ. метавонед ки шумо 70% маблағи анъамии хонара сараввал бисупорена. баъз дӯстон боқиша бо акамон чанд қек мисол шумода моҳлат бита, шояд 5 моҳ мета, шояд 6 моҳ мета. боз ба худи ҳамин ака суҳбат кинед. хулосаи гап таш подвал аст. 4 дар хонаи хамхел чотка замонави қоидави хулоса. метавонед фақат даромада зиндаги кинед халос. 4 тарафш маҳкам. дар анами поён дӯстон банкаву дигар салёни ва чизе ки мисол айдистон мея меҳнат мекунен мегузорен. боз дар замистон роҳатша хулоса мебинем. айни ҳол баҳор ай дӯстон. ин тараф вайни ҳами оталахри ва дигар аст. охи вақти дамгирӣ бовар кунед обу ҳавои тоза дорад. рақамҳои +7 953 460 2901 WhatsApp аст ва 809 22 22 95 дар ин низ WhatsApp рақамҳои дастӣ ака 905 59 22 77 дар ин дастӣ аст. хонаҳо дӯстон ҳамааш 100% ремонт дорад. дилтон тамоман дур наравад. фақат одаме дар корае ки даромада зиндагӣ кунад мега. касе ки мисол харидор мекунад дӯстон ба пагаша меравам тариқи нотариус ҳамин хонара ба номтон мекунена. хулоса зиндагӣ мекунад дӯстон. подвалаш 12/3. гирди ҳавлира бинед дӯстон чӣ хел зебо маҳкам кардагӣ. ҳоҷатхона аст, ҷои чакдон аст дӯстон. баланд маҳкам гирду атроф бо дарвозачаи сафед задагӣ. таби дилат яъне ки болида мешавад дӯстон. намарҳамад ин хонае бошад охиронаш. инҷа меҳмонхона бад нест. ҳозир хитон медоҳем ки бардор азиз дар шаҳр яъне ки дар наздикиҳои шаҳри Душанбе низ чӣ хел хонаҳо қимат аст. акамода сум дар кора мега бояд ҳамин хонара савдо кунам. мегзарем ба аёни ҳаштумон дӯстон. шумо бибинед ин хонара. хонаи фурӯшӣ дӯстон чӣ хел зебо аст. дар ноҳияи Хӯросон дар шаҳраки Уялӣ дар деҳаи Вахш дорои 3 ҳуҷра боз пилси подвал дорад. дорои 4 сотиқ замин ҳавли ҳама стяжка кардагӣ. оғилхона дорад барои чорвои калони шоҳдор. яъне говмол хулоса. 420,000 сомонӣ нарх. хайҷа дӯстон ҳоҷатхона. ҳамон ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. гирду атроф маҳкам кардагӣ. дар ноҳи хона дӯстон ремонт дорад. ана инҷа бошад бардор азиз подвал аст. як чизи лозимаи хитона мегзорем.
кухни ҳамаш ҳасте. як аз наздик рафта дидан ҳасте халос. аз наздик бардорҷоноб бинед бо чашми сар бо дига хел мешавад. дар масъалаи мактаб бошад 5 минута роҳ аст назди беморхона. дар лаби роҳи шоҳрои бохтар ва душанбе аст. масъалаи барқ бошад доимо. об ҳам низ ҳаст. ҳуҷҷатҳо 100%. шароити хона зур аст. ин хона ҳатман муомилаи хуб дорад. дӯстон, аз номи канали агентства яда дарахтан низ доштааст. хайҷа даба метавонед ки бардорҳо ягон чизи дигар бисозед аз сихтон. плюси боз кат дорад. бибинед дар фасли тобистон бениҳоят хуб аст. эълони наҳам мегзарам дӯстон. бозхонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Тоҷикобод дар ҷамоати қалъаи деҳаи Капали. нома бинед чиқадр зебо. Капали. 3 ҳуҷра дорои 5 сотиқи замин. нарх бошад бо маслиҳат. рақамҳои 559 00 9842 акамо дар ҳамин ватсап дорад. як ҳуҷраи 5/3 дорад дӯстон. дуюм ҳуҷрааш ҳам бошад дӯстон 5/3. ҳуҷраи сеюм 6/4. калидораш 4/2 ҳамом ҳам ҳаст дӯстон. ҳамомаш 5/2. ана хона ба кирпиши пухта сохтагиай нарх навора бо маслиҳат, яъне ки одилона чанд қайда меарзад дӯстон. суҳбат кунед, маслиҳат кунед, харидорӣ кунед. рақамҳоро гуфта гузаштам. манзили макон ба шумо маълум. мегзарем ба эълони дигари. эълони даҳам. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Алабайтал дар назди мошинбозори нав. дорои 2 ҳуҷра ва 6 сотиқи замин аст. ҳолат ремонт 100%. бача сотиқш низ зиёд, ҳуҷраҳо низ таъмир доранд. фақат чизи чора мондааст овардан дӯстон. ана мегзарина зиндагӣ мекунед. тирезаҳо низ защита ҳам дорад. нарх бошад 550 000 сомонӣ. ҳатман муомилаи зебо аз номи канали ман. 2 рақам аст. марҳамат дӯстон. 99 84 телефони дастӣ ва 7902 рақамҳои росӣ дар ин ватсап буд. мегзарем ба эълони 11-ҳамон дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. бозхонаи фурӯшӣ ва бениҳоят арзон дар ноҳияи 5 дар ҷамоати деҳоти Сомонӣ 3. дар ҷамоати деҳоти Сомонӣ 3 дӯстон. дорои 3 ҳуҷра ва 20 сотиқи замин. бардори азиз, шутка нест. 3 ҳуҷра ремонт ҳама 100% қоидави 20 сотиқи замине бо даҳон осон. 290 000 сомонӣ нарх. рақамҳои +7 916 504 2062 ватсап аст ва 931 тисел ҳам ватсап ҳам дастӣ 47 96 94. акамон дар ин чӣ дорад дӯстон? рақамҳои дастӣ дорад. бо тамоми чизу чорааш дӯстон фурӯхта мешавад. наздик ба мактаб, ба мағоза, ба медпункт. иҷо дӯстон наздикам. лайкҳои бесум медонем бардори азиз жалка нест. хоҳишмандам обуна шиданам фаромӯш накунед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ана мехоҳед хоҳен агар хонаи шуморо низ видеонавори зинда мекунам ва баҳри бинандагон ва баҳри хонахаро пешниҳод мекунам. касе ки хона дошта боша агар марҳамат метавонед муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман ба дояд наворо тамошо кардем. лайк монем. миннатдор. то навораҳои оянда худома ёр мададгортон бошад дӯстона. паноҳтон ба худо.